салом ба ҳамаи мухлисон ва подписчикони канали Корвонтиҷӣ. Дӯстон, агар касоне ки меҳмони канал шуда бошанд, марҳамат обуна шаванд ва агар касоне ки дар канал обуна шуда бошанд, ба ҳамаи онҳо изҳори сипос мекунам. дӯстон, инҷо ногуфта намонад, ҳама гуна наворҳое ки мо аз бозори Кормон ба навор мегирем, ҳамаи ҳамин наворҳо барои тамошо кардани шумо ҳаст, то ин ки шумо аз ҳама гуна нархҳо огоҳ бошед. аз ҳамин хотир шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед. марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. ина бонувони муҳтарам, инами туникое ки дар навор мебинед, инаминам новинка ҳам наомадагиан амино омаданашон як 3-4 рӯз нашида заминора. ё комплект шапка доранд, шарф доранд ба портрети худаш ва туника. инҷа бинед ки ҳама рангаш, чанд та рангаш ҳаста. 7 ранг дора ҳамино. инаминое ки дар навор мебинед, нархи донаш 250 сомон нархгузорӣ шудагия. ин нархи донашай. бо шумо метавонед занг бизанед, муомила кунед. иншоалло ки любой таъмини муомила дора. ино истеҳсоли Туркиян. инҷа ма пеш меорем. кадом метавонед хонда ки бутонед, бо инҷа вайшам бутонед. бинед ки чӣ қадар зебоа ино. ино дароз местанд, то қариби зонура местанд ино. ва инҷа дорам бо капюшондор двойка дорам. инорам то ҳам размерои 48-50 пуша мешавад. ино нархошон 250 сомон. ям двойкаам бисёрам сифати хуб дорад. капюшон доранд. капюшоношон локин синема намешаванд. двойка. ба инҷа туника дорам. туникаи каротки месудагиам дорам, ба дароз месудагиам дорам. инҷа бинед ки чанд та рангаш ҳаста. инамине ки дар навор мебинед, инамино туркиян, тоза турецки, инамино ғавсан мактабошонанда. сифатошонам бисёрам як сифати хуба инорам. инора нархи донашон 180 сомон нархгузорӣ шудагия. нархи донашай бо шумо метавонед занг бизанед, муомила кунед. ин рисункое ки дар ҳамин туникаам. инҷа бинед ки чӣ қадар туникаи фасонам. ина бонувони муҳтарам, чизе ки шумо дар навор мебинед, ҳамаи ҳамино туникаам. туникаи новинка боре ки ҳамин сол ба фурӯш гузошта шудагия. инҷа бинед ки бо чӣ қадар туникаи каротки зебоам доранд. инҷа бинед ки чанд та рангаш ҳастай. нархи як донаи ҳамин туникаҳо 100 сомон нархгузорӣ шудагия. ин нархи донашай. бо шумо занг бизанед, муомила кунед. иншоалло ки любой таъмин муомила дорад. инҷа ман нишон метавонам, аз пеш меорем бибинед. каротки месанд, ё баъд сифатшам хуба ино. ино турецки месанд, не ки сифатшон баробари турецки сифати баланд хати омадагиам. пад наметиҳанд, рангаш намеравад. мисол размерошон то размерои 48-50 пуша мешавад, не ки иво ки аҳсое ки медаванд то 52 пуша метавонанд ки истифода баранд ҳаминро. ба инҷа дорам бо туникаи дароз месудагиош бо дар нарх фарқ мекунад. ин беживе ки ма дар навор аз пеш меорам бибинед. инамиам бисёрам як сифати хубай. инҷа чанд намудаш ҳастай, бинед чанд та рангаш ҳастай. бо ҳар гуна нусхабардорӣ карда шудагия ино. инҷа чизе ки дар навор мебинед, ҳамаи ҳамино туникаам. туникое ки инора бонувон истифода мебаранд. дар вақти ҳавои хунукӣ бисёрам як удобна истифода бурданаш инора. инҷа бинед чанд та рангаш ҳастай. инҷа аксарияташ як нархро ташкил мекунад. 130 сомон, 150 сомон нархгузорӣ шудагиам. бо шумо агар бихоҳем ки ҳамин магазин дар куҷо ҷойгира, ман адресашон метавонем, кадоме ки агар бозор биёем. воқеъ дар бозори Корон, тарафи Тилобозор, 7 дарвоза, қатори ростакӣ омадем. 6 сектор медуроем, аз тарафи дасти рост. ҳамин дуюм магазини ҳамин туникоам. ва инҷа бо гизалоошам ҳастанд. духчонам бисёрам духти зебоа. бантикошонам бисёрам удобна ҷойбаҷо кардагиай.
ай 6 расцветка мега дора. Ини остиношай, остиново медаванд, ино тунико асосан медаванд остиношон. Инора аз синфи 9 хон то ҳам аз синфи 7 боло истифода бурда метавонанд озод. баҷа ҳар гуна туникаҳо доранд, каротки доранд, дароз доранд. айҷа бо аста кисадоршам аста бо. инҷа бо кисадорошам аста. инҷа кисадорош аста. я бо ҳамро так ба дасти сик. Нам ақиб гидеш. Ана кан так ба дасти сик. Не ис кан так сик. Сени хидр кашиш. Ана хидр. نه درازه هم بجویه دیگه چند سری شده اینا اینی سری در آخری نوار باشد به همه شما دوستان تنصیحاتی و خانوادگی و رزق فراوانی را تمنا دارم. خیر تا نواری نوبتی.